ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, акай бубуҷон, ассалому алайкум. мо айниҳо қарор дорем дар шаҳри Корея. Ака, ман блогер нестам, мо обрашем барои Қитай. Ака, хостам ҳатман ҳамкорӣ кунем. Ака, чун ҳамчун шахси боварино, акай бубуҷон, мо қарор дорем дар шаҳри Корея. Зиёди бародаро ҳастанд, мақсад дар Федератсия Россия қарор доранд. Мехостанд ки мақсад сон дар видео бисторем чико кунем. Дар хусус барои одами боварӣ будан бародаро баъзе ки мақсад ҳаққи ассалому алайкум дӯстон азиз, худованд хайр тутия. Чхеле ки видеоро диде, мо ҳамроҳи бародароме ки дар шаҳри Корея қарор доранд чикор кардем, шаҳрнома бастем, договор бастем барои мошин равон кардани мошинҳои арзон дурустараш аз шаҳри Корея ба тарафи Россия, Беларусия, Қазоқистон ва иҷо Тоҷикистон. бачаҳое ки аз шаҳри Корея мехоҳед одами боварӣ, аввалаш парвардигор биёи офиси ман суҳбат мекунем. яъне ки ами ватсапҳои дар рӯи экран мебинед, дар ин ватсап шумо менависед ва ё дар гурӯҳ пайваст мекунед. гурӯҳи хеле мошини доранд ки мепартоянд мошинҳоро. шахсҳои боварӣ метавонед ба дили пур харидорӣ кунед. меоед сума дар офиси ман метаҳед ё худшо переводшо мекунед. дар Тоҷикистон ҳам одам доранд, дар Тоҷикистон ҳам одам метаҳед. мақсад сухана бисёр накунам, ҳар нафаре ки ба нархи арзон, яъне ки мошинҳои боварӣ ва сифати хуб аз шаҳри кореяст ки мошин мехоҳад мақсад бигира, ба ҳамин рақамҳои рӯи экран занг бизананд, бо бихоҳед дар группаҳош пайвастон мекунанд ва мошинтонро мегиранд. аввалаш парвардигор гаранти шумо масъалаи суммаш, масъалаи ӯ техника хутон қачуқчақчақ кунед. агар ӯ арди ҷазир бошад хутон отвечат мекунанд, моро отвечат мекунем, яъне дар баргардондани мошин ё дар баргардондани маблағаш. худо нигаҳдор. ассалому алайкум.